муносибати зан ба пул бояд чӣ гуна бошад? ҳама вақт бояд пул эҳтиёткорона истифода бурда шавад. хуб аст ки пул ба дасти зан бошад. асоси ба танзим дароварандаи буҷаи оила маҳз занҳо ба шумор мераванд. пул шуд гум шуд гуфта. пулҳоро барои анами бигем ки ороиш мушкили молиявии занҳо чӣ аст имрӯз? онҳо бояд дорои маълумоти кофии олӣ дошта бошанд. дар заминаи чӣ масалан бизнеси оилавӣ таъсис додан мумкин аст? хӯрок омода кардан ва дар бозорҳо ва дар дигар ошхонаҳо бурда фурӯхтан. ҳамон қадар сатҳи зиндагии оилаҳо беҳтар мегардад. дуруст аст? яъне ки пул мӯъҷизаест ки инсонро ба худ ҷалбу мафтун карда. чанд фисад бояд дар бонк нигоҳ дошта шавад? пули кам дар бонкҳо на он қадар фоизи хубро ба даст меорад. салом бинандаи азиз, ин подкасти навбатии маърифати молиявӣ аст ки аз тариқи ютуб канали оила манзури шумо мегардад. ёдовар мешавем подкасти навбатии маърифати молиявӣ бо дастгирии ҷамъияти саҳомии кушодии Орион Банк манзури шумо мегардад. мавзӯи навбатии подкасти маърифати молиявӣ зан ва пул, муносибати зан ва пул, самаранок истифодаи пул дар муҳити оила ва дигар масъалаҳои вобаста ба ин мо даъват намудем номзади илмҳои иқтисодӣ, доценти Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон Султонбий Раҳматзода. муаллима хуш омадед. мехостам дар ибтидо гӯед ки умуман моҳияти пул чӣ аст ки имрӯз мардуми мо атрофи пул бисёртар суҳбат мекунанд ва дар оила бояд пул ҳамчун кадом восита истифода шавад ва муносибати зан ва пул бояд чӣ гуна бошад? пули миллӣ яке аз рукунҳои асосии истиқлолият ва муҳимтарин нишонаи мустақилияти давлат мебошад. доир ба худи моҳияти пул гап занем. пул эквиваленти дигар молҳо шуда дар ҷомеаи мо хизмат мекунад. мафҳуми воҷаи эквивалент ин баробарвазнӣ, баробарқуллагӣ ва арзиши баробарро ифода мекунад. дар навбати худ пул якчанд марҳилаҳоро паси сар кардааст. пулҳои молӣ ки мол бо мол бартер мешуд, иваз мешуданд, пулҳои филизӣ ки дар навбати худ ду марҳиларо аз сар гузаронданд, биметаллизм ва монетаризм, серфулузӣ ва якафулузӣ ва сеюм марҳилаи пулӣ ин пули коғазӣ ки ҳанӯз дар асрҳои 12 дар Чини қадим ба вуҷуд омадааст. айни ҳол дар ҷараёни пардохт ҳам шакли нақдӣ ва ғайри нақдӣ сурат мегирад ва инчунин пул дорои 5 вазифа аст. ченаки арзиш, воситаи андӯхт, воситаи пардохт, воситаи муомилат ва инчунин пулҳои ҷаҳонӣ. дар масъалаи муносибати зан ба пул ки бояд чӣ гуна бошад, чун мавзӯи подкасти мо зан ва пул аст ва самаранок истифодаи пул дар оила аст. назари шумо? навобаста аз оне ки дар хона пул дар ихтиёри мард ва ё зан аст, дар ҳама ҳолат пул яъне ки муносибати ҷиддиро ба худ талаб мекунад. ҳама вақт бояд пул эҳтиёткорона истифода бурда шавад. инчунин дар ҳолатҳои гуногун хавфи аз даст додани пул низ дар ҳолати чӣ? дар ҳолати яъне ки бесамара истифода бурдани он аз мадди назар дур нест. масалан баъзан дар оила пул бештари маврид дар дасти мард аст ва дар ҳолатҳои дигар ба дасти зан ҳам ҳаст пул. масалан баъзан зан ҳам кор мекунад ва шавҳар ҳам кор мекунад ва бисёр мо мушоҳида мекунем ки занҳо яккато ҳастанд дар нигоҳ доштани пул. масалан нигоҳи шумо чӣ гуна аст? хуб аст ки пул ба дасти зан бошад? буҷаи оила ҳама вақт бояд мақсаднок истифода бурда шавад. оила анамо захираҳои молиявӣ дар ихтиёр доштаи худашро мақсаднок, ҳамон мақсадҳое ки барои амалӣ гардондани бигем ки проблемаҳои зиндагии худ яъне ки нақша гирифтан бояд самаранок истифода баранд ва асоси ба танзим дароварандаи буҷаи оила маҳз занҳо ба шумор мераванд, чунки онҳо самарабахш ва манфиатбахш анамо захираҳои молиявии буҷаи оилаи худашонро истифода мекунанд. масалан дар тасаввури мардуми мо ин аст ки пул шуд гум шуд гуфта, яъне пулро дар як лаҳза масалан барои харидани ашёи рӯзгор, масалан барои харидани ҷавоҳирот,
و یا دیگر واسطه هایی که برای اویله مهم است استفاده می‌برند. نگاه شما چگونه است؟ نگاه من همچون زن، یعنی که اکثریت زنها در شرایط معاصر پول رو با پول چگونه نیاز دارند و پول رو با کدام طرز استفاده میبرند. البته که زنی که صاحب فرزند است، صاحب اویله است، پول در کدام حالت‌ها برای زن لازم به شمار میآید. یکم زینه، یعنی که پول برای زن برای یعنی تامین فرزند با خوراک، لباس و تعلیم تربیت اون لازم می شود. دوم زینه، زن اکثریت زنها پول رو بعد از بگیم که خراجات هایی که برای فرزندش وای میکند صرف میکند، باز برای زیبا گرداندن منزل استقامتی خودشون صرف میکنن. و سوم زینه، پول ها رو برای بگیم که آرایش و بگیم که زیبا گردانی خودشون صرف میکنن. کدومش مهمتر است از نگاه شما بیشتر؟ در مد اول باید در مد اول برای فرزند است، برای سالم نگاه داشتن، یعنی که تامین کردن اون و با تحصیل و تربیت فرا گرفتن اون البته که ضرور است. مثلا شما خودتون پول رو چگونه استفاده می‌کنید؟ من همین سه زینه که اوزی گفته گذاشتم همین گونه استفاده می‌برم. یعنی برابر تقسیم کردگی شما در بله بله. در اویله مثلا بعضا ما مشاهده میکنیم که یک نفر کار میکند و چندین نفر عضو اویله رو مثلا تامین میکند با خانه‌اش، با محصولات غذایی و دیگر. از نگاه شما به نقشه‌گیری بودجه اویله چگونه باید باشد که تا معاش یک نفر تا آخر ماه رسد و در میانه ماه قرض نکند؟ مثلا یک نقطه اساسی رو میخواستم بیان نمایم. متاسفانه در اویله های ما، یعنی که در فرهنگ اویله های ما، یعنی که مفهوم بودجه اویلوی وجود ندارد. اما همه روزه اویله ها با اونها رو پرو می آیند. این تمایل طی سالهای اخیر رو به بهبودی آورده ایستاده است. اگر ما به تعریف خود بودجه اویله نظر افکنیم، مجموع درآمدهای اهل اویله، یعنی که مزد مهنت، فایده تجارت، دیویدند از سرمایه‌گذاری و غیره ها، اینها بودجه اویله رو تشکیل میکنند. و بودجه اویله از قسمت های زیرین عبارت است، یعنی که درآمد، خراجات و پسنداز. این چنین گفته می شود که مبلغ‌های بودجه اویله باید همه وقت مقصدناک و ثمره‌ناک استفاده برده شود. عموما از نگاه شما مشکل مولوی زنها چی است امروز که بیشتر روبرو میشوند؟ اولین درجه نوابسته به هر یک زن بانوی که دارنده هنر و کسب هستند، آنها باید دارای معلومات کافی عالی داشته باشند. آنها امکانیتی در یگان مؤسسه و یا کارخانه امکانیتی رسما فعالیت کردن رو داشته باشند در اساس دفترچه مهنتی. بله، بیاید درباره بودجه اویله، مثلا چگونه سمنوک استفاده پول در اویله گفتیم. استراتژی مثلا اداره کردن پول در اویله باید چگونه باشه از نگاه شما؟ باید زنان راه‌ها و اصول‌های به دست آوردن و افزون گرداندن درآمد را در اویله به میان آورند. و مقررات قانونگذاری جمهوری تاجیکستان، یعنی قانون درباره تنظیم عنعنه جشن و مراسم ها در جمهوری تاجیکستان و این چنین قانون درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند پیش بینی شده است که هدف و ماهیت قبول کردن این قانون ها برای کم کردن خراجات های بیهوده و بی‌مورد و بی‌نقشه گرفته می باشد. و این چنین همه اینها گواهی از چی؟ یعنی که پسنداز گردان، یعنی که سرچشمه های با وجود آوردن پسندازهای بانکی رو یعنی که روی کار میارن. از نگاه شما مثلا در اویله از همه ارزشی بالاترین چی است؟ تشکر زیاد. چخیر که قبلا ما گفته بودیم، یعنی که پول به خود مناسبت جدی رو طلب میکنند و در اویله نیز چنین است. البته که هر یک پدر مادر موظف است که با فرزند خود را تعلیم و تربیت دهد، به وایه رساند
солим нигоҳ дорад, яъне ки фарзандони худро як шахсиятҳои накуноми ҷомеа ба воя расонанд. албатта баъзан даромадҳои оилаҳои мо сабати истеъмолии онҳоро рӯйпӯш намегардонад. аз ин нигоҳ мо мебинем ки дар кӯчаҳо, дар роҳраво баъзан кӯдакҳо ба дигар корҳои ношоиста, ба дуздӣ, ба қаллобӣ ва дигар ҳолатҳо яъне ки даст мезананд. дар мамлакати мо ва дигар мамлакатҳо низ яъне даромадҳои оилаҳо ба сабати истеъмолии онҳоро рӯйпӯш намекунад ва чӣ хеле ки гуфтем, аксарияти зиёди онҳо серфарзанд мебошанд ва фарзандони онҳо яъне ки аз ҳисоби нарасидани бигем даромад дар оила, нарасидани захираҳои молиявии пулӣ дар кӯчаҳо, роҳравҳо баромада ба дигар намуди фаъолиятҳо машғул мешаванд ва дар бозорҳо ва дигар чизҳо мо ҳамарӯза мебинем. ман фикр мекунам ки яке аз роҳҳои оптималӣ, яке аз роҳҳои хуб яъне таъсис додани яъне бизнеси оилавӣ. бизнеси оилавӣ бо масъулияти бигем ки падару модар ба роҳ мондани ва ғанӣ гардондани буҷет. аз нигоҳи шумо дар заминаи чӣ масалан бизнеси оилавӣ таъсис дода мумкин аст? баъзан мо таърихи соҳибкорони муваффақи ҳам кишвари худмон ва дигар кишварҳоро мебинем, меомӯзем. онҳо аз зиндагии худашон гап мезананд. аз чӣ? аз бигем ки қолинбофӣ, бигем ки хӯрок омода кардан ва дар бозорҳо ва дар дигар ошхонаҳо бурда фурӯхтан ва инчунин миёнарав шудан дар соҳаи тиҷорат ва дигар анами гуна зарра бигем буҷаи оилавии худашонро ғанӣ гардонида бизнеси худашонро пеш бурданд. малака ва дониш низ дар ин замина хеле муҳим аст. яъне маърифати молиявӣ ҳарчанд ки боло равад, ҳамонқадар сатҳи зиндагии оилаҳо беҳтар мегардад. дуруст аст? чӣ хеле ки як олими иқтисодшинос гуфта буд, яъне ки пул мӯъҷизаест ки инсонро ба худ ҷалбу мафтун карда, инсон тамоми ҳаёти худ санъати дастрас кардан, дарёфт кардан ва дуруст истифода бурдани онро меомӯзаду истифода мекунад дар зиндагии худаш. аз ҳамин сабаб чӣ хеле ки шумо гуфтед, ҳастанд одамое ки саводи кофии илмӣ надоранд, лекин дар бигем ғанӣ гардонидани буҷаи худ ва яъне ки афзудани даромадҳои хеш бениҳоят маълумот, сатҳи саводнокии молиявиашон дар сатҳи баланд қарор мегирад. аз ҳамин сабаб роҳ ва усулҳои ба даст овардани фоидаро меомӯзанд, дар амалия истифода мекунанд, яъне ки дар асоси хавфу хатар фаъолияти худашон, маблағҳои худашонро сарф мекунанд. дар оила маблағи иловагӣ ба даст овардан ва аз нигоҳи шумо нигоҳ доштани пул дар оила, дар дохона муҳим аст ё дар ҷои дигар ё дар бонк? ташаккури зиёд. чӣ хеле ки мо гуфтем, яъне ки қисматҳои буҷаи оила ин якум музди меҳнат, яъне шахсоне ки фаъолият мекунанд музди меҳнат мегиранд ва фоидаи тиҷоратӣ, яъне ки аз ҳисоби бизнес, тиҷорат яъне ки фоида ба даст меоранд ва дигар ин дивиденд аз пасандозҳо ва ҳамон маблағҳое ки онҳо дар бонкҳо, дар ташкилотҳои қарзӣ яъне пасандоз мегузоранд, яъне фоидаи пасандозии худашонро ташкил медиҳанд. албатта ки оилаҳо бо ташкилотҳои молиявӣ, қарзӣ пайваста ҳамкорӣ кунанд ва маблағҳои худашонро дар бонкҳо пасандоз гузоранд, амонат гузоранд ва бигем ки даромадҳои пасандозии худашонро таъсис диҳанд. ин яке аз сарчашмаҳои ворид кардани даромад ба буҷети оилаҳои онҳо мусоидат мекунад. ҳангоми дар маҷмӯъ масалан аз ҳаҷми умумии маблағе ки дар оила масалан шакл мегирад, яъне ки аз ҳисоби маош, яъне музди меҳнат, даромадҳои иловагӣ ки масалан таври шумо ишора кардед бо баровардани маҳсули заҳмати оила, масалан пухтупаз ё дигар чизҳо, чанд фисад бояд дар бонк нигоҳ дошта шавад?
ташаккури зиёд. Албатта ҳамин буҷаи оила ба қисматҳои марказонидашуда ва ғайримарказонидашуда сарфа мегарданд ва анаму марказонидашуда яъне хароҷотҳои ҳамарӯзаи онҳо мебошад. Хароҷотҳои трансферти хӯрокаву либоса ва дигар пардохтҳои ҳатмии коммуналӣ мебошад, ки албатта қисмати боқимондаи он ҳама вақт нигоҳ доштани пули кам дар бонкҳо на он қадар фоизи хубро ба даст меорад. Чӣ қадар намо миқдори пул бештар бошад, ҳамин қадар фоизи хуб ва фоидаи хубро ба оила яъне ки ба миён меоварад. яъне инҷо ҳавасмандӣ аз ҷониби бонкҳо нисбат ба мизоҷон яъне мардуман муҳим аст. ҳар қадар масалан фоизи пасандоз зиёдтар бошад, ҳамон қадар мардум ҳавасманд мешаванд то маблағашонро дар бонкҳо нигоҳ доранд. албатта ки эътимод ва боварии оилаҳо бояд бо ташкилотҳои қарзӣ бениҳоят мустаҳкам гардонида шавад, фаъол гардонида шаванд. Махсусан дар кишвари мо бонкҳои тиҷоратӣ дар пешниҳод кардани пасандозҳо бениҳоят имтиёзҳои васеъ фароҳам меоранд, махсусан бонки Орионбонк. чӣ қадаре ки анами бигем таваҷҷӯҳи ҷомеа ба анами бонкҳо зиёд гардад, ҳамин қадар меъёри анамо қарздиҳии бонкҳо поён меравад. ин ба манфиати худи истеъмолкунанда, қарзгиранда мебошад. шумо ишора кардед дар бораи боло бурдани саводи молиявии оила ва мардум. умуман дар Тоҷикистон стратегияи баланд бардоштани сатҳи маърифати молиявии мардум ягон санади махсус қабул шудааст. то куҷо стратегияи қаблан қабул шуда буданд имрӯз самара оварда истоданд? барои ҳам баланд бардоштани мавқеъ ва манзалати занон дар ҳама соҳаҳои иҷтимоиёт як зумра барнома ва стратегияҳо қабул гардиданд ва аз он ҷумла барои баланд бардоштани сатҳи маърифати молиявии занон, инчунин бо ташаббуси Бонки Миллии Тоҷикистон ва фонди амонатии муносибатҳои байналмилалии Олмон ва инчунин Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи миллии фарогирии молиявӣ қабул гардид. ва инчунин барномаи мазкур дар Бонки Миллӣ бо иштироки занҳои фаъоли Бонки Миллӣ дар мавзӯи баланд бардоштани саводнокии молиявии занон, яъне чорабинии омӯзишӣ яъне гузаронида шуд. Албатта дар соли ҷорӣ дар ҳама шаҳрҳои анами калонии ҷумҳурии мо намо бигем ки чорабиниҳои машваратӣ ва омӯзишии баланд бардоштани саводнокии молиявӣ баргузор гардиданд ва инчунин ҳама ин барои баланд бардоштани саводнокии молиявии занон, ташкил намудани фоидаи пасандозӣ яъне ки пешбинӣ гардидааст. Баргузории чунин чорабиниҳои дар самти баландбардории саводнокии молиявӣ тавассути васоити ахбори omma манзури тамоми ҷомеаи кишвар пешбинӣ карда шавад. сипос барои суҳбат ки даъвати моро пазируфтед ва ҳамсуҳбати ман буданд дар подкасти навбатии маърифати молиявӣ Султонбии Раҳматзода, датсенти Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. бори дигар хушомадед маълимон.